ҳеҷ вақт илтимос накун. агар кардӣ ба номард накун. агар мардӣ хиёнат накун. агар кардӣ ба дӯстат ба рафиқат накун. агар мардӣ моли мардум нахӯр. агар хӯрдӣ моли ятим нахӯр. агар мардӣ қасам нахӯр. агар хӯрдӣ ба номусат нахӯр. агар мардӣ пушт ба касе нагардон. агар гардондӣ ба маъбуди покат накун. агар мардӣ ғусса нахӯр. агар хӯрдӣ баҳри ин дунё нахӯр. агар мардӣ гирья накун. агар кардӣ бари сарвату давлатат накун. агар касе ки мехоҳӣ бош бошу, валекин